хона бо таъмире ки урусо мегӯянд шикарна, дар асл бениҳоят таъмири зебову замонавӣ, таъмири нав дорад. се хонага бо ҳамаи чизу чорааш дар минтақаи беҳтарин дар Молодёжный ҷойгир аст. Тирезаҳояш тарафи бари биноро нигоҳ мекунанд. хона дар назди театри ҷавонон ҷойгир мебошад. аз ин тараф цирк ва аз ин тараф кумитаи андоз Султони Кабир. хонаи фурӯши мо дар маъни ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. инҷо площадкаи назди бино. дар бино се талиф мебошад. дӯстони азиз, мебурем ба 11-ум ошёна. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. нақшаи хонаро мефаҳмонем. ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ошхона. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 76.5 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дӯстони азиз, бино отопления дорад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. Молодёжный, назди театри ҷавонон. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо ва ғайра. нархи хона бошад 1,50,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0077 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои рекламаи хона ба рақамҳои 97 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.